салом ба ҳама, хуш омадед ба канали мо. Дар ин видео бошад мо аз бозии Play Mayhem пул мегирем. Силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Агар ҳамин бозиро шумо надида бошед ки чӣ хел пул кор карда мешавад дар инҷа, метавонед ҳамин видеоро тамошо кунед. Дар ин видео мо ҳамаша нишон додем ки чӣ хел дар ҳамин бозӣ пул кор карда мешавад. Ва ин видеои дигариро тамошо кунед. Дар инҷа ман нишон додагем ки чӣ хел ҳамин пуломона ки гузаронем ва чӣ хел метавонем пуломона бигирем. Мегзарем ба таври пулгирӣ. Барои пуломона гирифтан аз тарафи дасти чап угли поён намои значока интихоб мекунем. Дар инҷа бошад дар поён вивестиро зер мекунем. Дар боло баланси маро нишон дисай. Дар баланси ман $1.94 ҳастай. Поёнаш да бошад нишон додагиай ки 10,000 тангаш 0,01 USDT мешавад. Аз тарафи дасти чап ҷа нишон додагиай ки виведне сиводне ирӯзаи ҳамин бозӣ $3152 гирифтагиам. Бараш да бошад нишон додагиай ки ҷам виведне сиводне $3993 гирифтагиам. аз тарафи дасти рост бошад ҷа нишон додагиай ки ай саршавии бозӣ то ҳозира ҳамин қадар пул ай ҳамин бозӣ гирифтагиам. Поёнтар да бошад нишон додагиай ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. Пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Hedera, Gcash, Dana Cash, Advocash, PayPal, Perfect Money, IRTM, Binance ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷа дидасе метавонем пуломона бигирем. Ма Binance интихоб мекунам. Дар Binance минимал каш 0.35 USDT ай 0.35 USDT 3.4 сомон мешавад. Binance интихоб кардем. Поёнда подтвердита зер мекунем. ва ҷое ки идентификатсия Binance нависондагиай ҳамин ҷа рақами кашлоки Binance моно менависонем. ҷое ки количество нависондагиай чанд қадар пуле ки кор кардагием менависонему подтвердита зер мекунем. ва биё мо кашлоки Binance мекушоем. кашлоки Binance ки кушодем дар инҷа метавонем рақами кашлокмона копироват кунем. ва ҳозир дар баланси ман $7.30 ҳастай. аз тарафи дасти чап угли боло инами значока интихоб мекунем. ин болода ID нависондагиай ҳамин ID кашлоки мо ҳамира копироват мекунем. дар экран рости ID монда зер мекунем. як бор копироват мешавад ё ки метавонем айҷа копироватш кунем. фарқ надорад чӣ хеле ки шумола удобнее. ва ин ама данавис ки скопировану буферамен инҷа скопирована навис ID мона копироват кардем. аз тарафи дасти чап угли боло ҳамин стрелкаи назарта интихоб мекунем. менюи Binance до меоем ва бо ҳамон бозимона мекушоем. ҷое ки идентификатор Binance нависондагиай ҳамин ҷа рақами кашлокмона менависем. рақами кашлокмона нависем. ҷое ки количество нависондагиай чанд қадар пуле ки кор кардагием менависем. дар баланси ман $1.94 ҳастай. ман мехоҳам ай ҳамин ҷа $1 бигирам. $1 менависам ва поён да боша подтвердита зер мекунам. як бори дига подтвердита зер мекунем. пожалуйста, подтвердите свою личность. ва инҷа мора гуфтесай ки верификатсияро бигзаре. верификатсияро чӣ хел мегзарем? мо ин подтвердита зер мекунем. камера пайдо мешавад. селфи камера мегирем. тамом верификатсияро мегзарем. пул дар баланси мо мегзарад. ҳозир ман пауза мекунам. верификатсияро мегзарам. бо давоми видеоро шумода нишон медиҳам. тамома верификатсияро гузаштам ва ина 1 USDT яъне $1 пул дар баланси мо гузаштаг ва инҷа нависагиай ки поздравляем, вы успешно вывели эту сумму на свой счет. Вы получаете её в течение 3 дней. яъне мо пула мега гузарондем. шумо 3 рӯз ждат мекунед ки обработка кунам, проверка кунам, пул дар баланси шумо мегзарад. ва биё ҳозир соата мебинем кани соат чанда, кадом числа ва кай пул дар баланси мо мегзарад. ҳозир соат 16:01 ирӯз боша среда 4 декабр. менюи бозида меоем. бо аз тарафи дасти чап угли боло ҳамин стрелкаро интихоб мекунем. назад мерем. менюи бозида меоем. мебинем ки пул ай баланси мо кам шида ё не. ва ҳо ина мо дар балансмон 1.94 буд. $1 гирифтем. 94 сент дар баланси мо монда. ва биё Binance кашлока интихоб мекунем. мешавад ҳолатое ки тезтар мегзарад пул дар баланси мо. ҳач хеле ки десем ҳозирам дар баланси ман $7.30 ай. пул олӣ нагузаштай. ва ждат мекунем пул агар дар баланси ман гузашт бо видеоро давом медиҳем. ва ина пул дар баланси мо гузаштай. баланси ман $8.29 шидай. мо пула 16:01 рӯзи чоршанбе 4 декабр гузаронда будем ва пул ина дар баланси мо гузаштай. биё мебинем кадом числада гузаштаи пул, чанд қадар гузаштай ва чанд қадар комиссия гирифтай. аз тарафи дасти рост угли боло инами значока интихоб мекунем. ва ина ҷое ки транзаксия нависондагиай баршида якта сообщение омадагиай мода ҳамин сообщениеро мекушоем. мо пула 16:01 рӯзи чоршанбе 4 декабрда гузарондем ва пул мода боша 8:13 5 декабрда дар баланси мо гузаштай. мо 1 USDT гузаронда будем. ровна 1 USDT дар балансмон гузашта. ягон сум комиссия нагирифтай. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. то видеоҳои дигар.